Қурбонҷон, ами кирта мара зебидай? Чун ба фикри модарим безеб дай, чӣ намезеба. Э, хали нагӯ. Охай, ман дурӯғгӯ нестам. Хай, мӯи сарам чӣ хела, кайф мекунӣ, а? Вообще-то кайфам рғо мекунам. Хай, ақаллан бӯи духима бугӯ. Э, пешакиам хе мегум, ама чит безеба. Ман омадам. Чо кардем, мерем? Аҳа, мерем. Ҳиҷронҷон, як чиз бугум. Аҳа, чӣ? Ба фикрам, Қурбон мара нағз мебинам. Қурбон. Сарта говҷи қида. Чӣ ба тии хали? Рӯша сиё мекунам. Чам кадани буд, пирхар. Нахота ами усалбаи мудора бовар кунӣ, и беақла, ю дамтарсина касали ёбтувай. Ма читега дурӯғ нагага, ма кӯча. Ростша бугӯ. Охи, ҷон, находаи бовар кунӣ дамане. Ҳеҷ ма даи бовар мекунам, да ту не. Ай, рустӣ, очам ба ҷои модар рӯша сиё кадеса. Не, бес чӣ ба хали кади ту? Розу никоҳақ мехӯрӣ. Биги, устадам дакат брину ту, бля, ҷон.